президент тоҷикистон эмомалӣ раҳмон бо ирсоли як барқияи табрикӣ иброҳим раисиро ба муносибати пирӯзиаш дар интихоботи президенти Эрон табрик кардааст. дар барқия аз ҷумла омадааст: ҷаноби олӣ, ба шумо табрикот ва таманниёти неки хешро ба муносибати пирӯзиятон дар интихоботи раиси ҷумҳурии исломии Эрон иброз менамоям. тоҷикистону Эрон арзишҳои безаволи фарҳангиву таърихӣ ва тамаддунӣ ба ҳам мепайванданд. дар ин замин мо ҳамеша хоҳони таҳкиму тавсеяи робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории судманд байни кишварҳоямон бар асоси усули ҳусни тафоҳум, некхоҳӣ ва эътимоди холисона ҳастем. ба шумо сеҳатмандии комил ва дар фаъолияти пурмасъулатон дар маснади олии раиси ҷумҳурии исломии Эрон комёбиҳои навин, ба мардуми дӯсти Эрон сулҳу субот, некуаҳволӣ ва шукуфоии рӯзафзун орзу дорам. иброҳим раисӣ дар интихоботи 13-уми президентии Эрон ки рӯзи 18 июн доир шуд, аз байни 7 номзади аксар аз ҷиноҳи муҳофизакорони тундрав бо касби 62% овоз ғолиб омад. раисӣ ки 60 сол дорад ва то кунун раҳбари қувваи қазоияи ҷумҳурии исломӣ буд, низ намояндаи ҷиноҳи муҳофизакорони тундрав ва нафари таҳти ҳимояи раҳбари рӯҳонии Эрон оятуллоҳ Алӣ Хоманаӣ дониста мешавад. раисӣ дар мақоми президент Ҳасан Рӯҳониро ки соли 2013 раиси ҷумҳури Эрон буд ва инак баъди адои ҳарду давраи мумкини раёсаташ канор меравад, иваз мекунад. президент дар низоми ҷумҳурии исломии Эрон нақши роҳбари ҳукумати иҷроияро иҷро мекунад. нақши аввалро дар таъйини сиёсати дохиливу хориҷии Эрон роҳбари рӯҳонияш оятуллоҳ Алӣ Хоманаӣ бозӣ мекунад. душанбе ҳеҷ натавонист бо президенти қаблии Эрон Ҳасан Рӯҳонӣ забон биёбад ва дар натиҷа даврони раёсати ӯ пуртаништарин даврон дар таърихи муносибатҳои Эрону Тоҷикистон шуд. Теҳрон душанберо ба пинҳон кардани миллиардҳо доллари аз фурӯши нафти пинҳонкардаи миллиардери эронӣ Бобаки Занҷонӣ, ки дар Эрон ба қатл маҳкум шудааст, гунаҳкор мекунад. душанбе ба навбати худ Теҳронро ба қатли шахсиятҳои саршинос дар солҳои ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон, дар солҳои 90 ва пуштибонӣ аз оппозитсияи исломии тоҷик айбдор мекунад. ихтилофи ду кишвар ба ҳадде рафт, ки Тоҷикистон ба унвони яке аз кишварҳои муассиси созмони ҳамкории Шанхай ҳатто ба тасмими ба узвияти ин созмон пазируфтани Эрон вето гузошт.